ба номи худованди бахшанаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Бар ҳамаи шумо тансиҳативу саломатии хонаободӣ хоҳон ҳастам. Ин ҳаёт монанди як бозӣ ҳаст ва мо бозичаи ӯ. Ва мо барои чӣ ба ин дунё омадем? Аллоҳ таоло моро барои чӣ халқ кард? Чаро ҳар боре хоб мекунем, боз дубора зинда мешавем? Кадоме аз мову шумо дуое ки баъди аз хоб бедор шудан хонда мешавад, медонем? оё касе аз мову шумо медонем? ҳамду ситоиш ба ӯ зоте ки шоҳи шоҳон аст. ӯ зоте ҳаст ки манро гирифта баъдан боз дубора баргардонид. ман ҳафтаи гузашта чӣ шударо не, балки имрӯз субҳ чӣ шударо гуфта диҳам бар шумо. ҳар яки мо мурда будем ки шуморо боз дубора зинда карда барои чӣ? чаро худованд ҷоне ки шаб гирифта буд, субҳ барвақт боз дубора дод? ва барои чӣ худоё гаштанамон танҳо бар ту аст гуфта дуо мекунем? бар ҳамаи шумо савол ҳамин аст. худованд мову шуморо имрӯз барои кор кардан зинда кард. яъне боз фикр накунед ки кор кардан ҳаром асту дигару дигар. Не, ин танҳо суол аст. якбор бо ақл фикр кунед. худо манро барои субҳ кӯдаконро ба боғчаи кӯдакона бурдан зинда гардонид. ба худ чунин суол диҳед: ё набошад барои ба мағозаву бозор рафта барои зиндагию рӯзгор харид кардан? ё набошад барои бисёртар пулу маблағ ҷамъ кардан, барои хона кардан ё барои мошин харидан зинда гардонид? як маротиба ҳамин саволро бар худамон диҳем. барои чӣ худованд шаб ҷонамро гирифтааст, боз субҳ баргардонид? ҳар яки мо шаб хоб мекунем, ин ба монанди марг аст. касе аз мову шумо аз худо пурсидем ки аз ман чӣ мехоҳӣ? оё пурсидем ки ва боре гуфтем ки чаро моро шаб ҷонамро гирифта субҳ дубора зинда мегардонӣ ва рӯзаш омада барои охир ҷонамро мегирӣ? оё боре ин суолро аз худо кардем? Не. барои оне ки шаб мурдаву субҳ зинда шуданамонро тасаввур намекунем. оё боре мо шумо тасаввур кардем ки чаро хоб мекунем, чӣ мешавад, чӣ гап мешавад намедонем, вале субҳ боз бедор мешавем? яъне на танҳо шаб, балки инсон хоб кард, яъне гӯё ки мурд. бубин дӯстам, рӯзаш мерасад ки мемирем. хоб ин як марги кӯчак аст ва марг ин хоби дуру дароз аст. ё аллоҳ, чаро ҳаёти манро ҳаёти марг мекунӣ? худованд дар қуръон хубу рӯшан карда гуфтааст ки ман ҷину инсонҳоро офаридам ки танҳо ба ман ибодат кунанд. дӯстам, худованд туро танҳо барои худаш ибодат карданро офарид. ибодат танҳо ба як намоз нест, балки ба худованд ҳамдҳои зиёд гуфтан ва ӯро шинохтанамон лозим аст ва дигаронро ҳам ба роҳи ӯ, яъне ба роҳи худо даъват карданамон лозим аст. ин аст мақсад аз офаридани мову шумо. аслан барои ана ҳамин худованд субҳ мову шуморо зинда мегаронад, то ки коре кунем. худованд аз мо розӣ бошад.